дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси ҷавони шаҳри Хуҷанд медал дод. аз 4.5 то 5,000 доллар барои сафар ба Олмон, фиреби шаҳрвандон дар Душанбе. боздиди Ҷабборов аз маҳалҳои осибдида дар муноқишаи марзӣ бо Тоҷикистон. нопадид шудани 80% бюҷаи Афғонистон дар як шаб. тирпаронӣ дар фурудгоҳи Кобул. бо шарҳи бештари ин хабарҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба раиси ҷавони шаҳри Хуҷанд медал дод. медали хизмати шоистаро ба шаҳрдори Хуҷанд Фирдавс Шарифзода, сарвазир Қоҳира Сулзода супурдааст. Қоҳира Сулзода дар чорабинии тантанавии сарфароз гардидан бо мукофотҳои давлатиро қадрдонӣ аз заҳмату талошҳои масъулин баҳри пойдории истиқлол ва ваҳдати миллӣ номид омадааст дар гузориши дафтари матбуотии раиси шаҳри Хуҷанд. дар маҷмӯъ имрӯз 147 нафар бо мукофотҳои давлатӣ, аз ҷумла 2 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 28 нафар бо медали хизмати шоиста, 115 нафар бо медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон ва 1 нафари дигар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. Фирдавс Шарифзода 37 сола аст ва яке аз роҳбарони ҷавон дар Тоҷикистон мебошад. ҳанӯз дар 32 солагӣ раиси шаҳри Гулистон таъин шуда буд. соли 2020 бо фармони дигари президент раиси шаҳри Хуҷанд таъин гардид. вазорати умури дохилии Тоҷикистон аз 5 ҳолати қаллобӣ хабар додааст, ки барои таҳияи асноди сафар ба Олмон ҷавони дар маҷмӯъ беш аз 23,000 доллари амрикоӣ гирифтааст. ба иттилои манбаъ, ба идораи милиса дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ марди 45 сола муроҷиат карда арз доштааст, ки 10 ноябри соли 2020 дар хиёбони Рӯдакии пойтахт марди 34 солаи сокини ҳамин ноҳия барои омода кардани ҳуҷҷатҳои сафари Олмон 5,000 доллари амрикоӣ гирифтааст. аз ҷабрдидаи дигар марди 33 солаи сокини шаҳри Душанбе зикр шудааст, ки муттаҳам аз ӯ низ 11 ноябри соли гузашта 5,000 доллари амрикоӣ гирифтааст. аз 3 нафари дигар низ рӯзҳои 10 ва 11 ноябри соли 2021 аз ҳар кадоме 4,500 доллари гирифта ваъда додааст, ки бар иваз барояшон ҳуҷҷатҳои сафар ба Олмонро таҳия мекунад, аммо ваъдаашро иҷро накардааст. вазорати умури дохилӣ дар иттилоияш дар қатори ҷабрдидагон 2 марди 31 солаи сокини шаҳри Бохтар ва инчунин сокини 29 солаи ҷамоати деҳоти Гулистони ноҳияи Рӯдакиро ном бурдааст. назари нафари муттаҳам дар бораи ин иттиҳом маълум нест. вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд, феълан аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. Содир Ҷабборов зимни сафараш ба Ботканд аз маҳаллаҳое боздид намуд, ки дар даргирии мусаллаҳонаи марзӣ бо Тоҷикистон зарар дида буданд. раис ҷумҳури Қирғизистон дар деҳаи Мақсад бо сохтмони иншооти иҷтимоӣ шинос шуда, аз ҷумла аз бинои навбунёди милиса, нуқтаи тиббӣ, мактаб ва майдони футбол боздид кард. ба раис ҷумҳур иттилоъ доданд, ки деҳа бо таъмин гардидани 11 километр роҳ асфалтпӯш шудааст. кӯчаҳо чароғон шуда, интиқоли оби гарму хунук ба кӯдакистони бунёдшаванда идома дорад, навиштааст дафтари матбуоти раис ҷумҳурии Қирғизистон. дар майдони нави футбол Ҷабборов шахсан бо аъзои тими наврасони маҳаллӣ бозӣ кардааст. вазъ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон 28 апрел дар пайи як баҳс сари дарғоти Галавной шиддат гирифта 29 апрел ба даргирии мусаллаҳона миёни низомиёни ду кишвар печид. теъдоди қурбониён бар асари ин ҳодиса аз ҳарду тараф беш аз 55 нафарро ташкил медиҳад. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд, ки дар пайи муноқишаи мусаллаҳонаи марзӣ 87 тан захмӣ шуда, 19 нафар ба ҳалокат расиданд. Қирғизистон аз ҳалокати 36 нафар шаҳрвандаш дар ин даргирӣ хабар дод. мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон дар оғози ин даргирӣ ҳамдигарро муттаҳам мекунанд. дар пайи гуфтушуниди ҷонибҳо ва суҳбатҳои роҳбарони ду кишвар тирпаронӣ қатъ гардида вазъ ба эътидол омад. феълан гурӯҳи байни ҳукумати Тоҷикистону Қирғизистон барои мушаххассозии сарҳад кор мекунад. ин ду кишвар беш аз 980 километр марзи муштарак дорад, ки танҳо 520 километри он аломатгузорӣ шудааст. номуайянӣ дар марз то ин вақт борҳо боиси муноқиша шудааст.
дар ҳоле ки бонкҳо ва ниҳодҳои байналмилалӣ кӯмакҳои молиявиро ба афғонистон қатъ карданд, гурӯҳи толибон дар ихтиёри худ барои идора кардани кишвар ҳамагӣ 1.6 миллиард доллар доранд. эттилоъ дода Спутник. Афғонистон дар 2 соли охир қариб 80% бюҷаи Афғонистон аз ҳисоби Амрико ва созмонҳои байналмилалӣ маблағгузорӣ мешуд ва ҳоло ин маблағҳо масдуд шуданд. ҳафтаи гузашта сандуқи байналмилалӣ пул эълон дошт ки дастрасии Афғонистон ба манобеъи молӣ аз ҷумла 370 миллион долларе ки қарор буд то охири моҳи равон ба ҳукумати Афғонистон дода мешуд, қатъ карда шудааст. мақомоти Амрико ҳам эълон кард ки дороиҳои бонки маркази Афғонистон дар Амрико барои толибон дастрас нахоҳад буд. тибқи иттилои расонаҳо ва мансабдорони ҳукумати собиқи Афғонистон тақрибан 9.5 миллиард доллар дороиҳои бонки маркази Афғонистон дар бонкҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баста шудааст. Олмон ҳам яке аз бузургтарин ҳомиёни молии Афғонистон буд. имсол 500 миллион доллар кӯмакҳояшро ба ин кишвар лағв кард. Иттиҳодияи Аврупо ки гуфтааст дар 4 соли оянда ба Афғонистон 1.4 миллиард доллар кӯмак хоҳад кард, ин барномаро низ мутаваққиф кардааст. бекор кардани ин хайрияҳо кори толибонро душвортар хоҳад кард ва ба зиндагии шаҳрвандони Афғонистон бевосита таъсири манфӣ хоҳад монд. тибқи иттилои кумитаи имдоди байналмилалӣ тақрибан 8.4 миллион афғонистонӣ ба кӯмаки башардӯстона ниёз доранд. тирандозӣ дар дарвозаи шарқи фурудгоҳи Кобул сурат гирифт. хабар медиҳад шабакаи телевизионии Аль-Ҷазира. ҷузъиёти ин ҳодиса шарҳ дода намешавад ва талафоти эҳтимолӣ ҳанӯз гузориш нашудааст. ёдовар мешавем ки ду таркиши бузург рӯзи 26 август дар фурудгоҳи Кобул рух дод ки яке аз онҳо дар наздикии меҳмонхонаи Барон ки тибқи гузоришҳои расонаҳо хориҷиён аз ҷумла шаҳрвандони Бритониё ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷамъ қарор доштанд ба маълумат. гурӯҳи террористон масъулияти ҳамла ба фурудгоҳро бар ӯҳда гирифтанд. дар пайи инфиҷор 110 нафар кушта ва бештар аз 1000 нафар маҷрӯҳ шуданд. дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар. то барномаҳои дигар тансияту пирӯз бошед. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.